Салом алейкум. Салом алейкум. Шукри Худо, шукри Худо. Умар, бародар. Салом алейкум, ҳамватанони азиз. Умедворам, хуб ҳастед. Шукри Худо, шукри Худо. Имрӯз, дӯстони азиз, бо ҳамкурсҳо вохӯрӣ доштем. Яду се видео ишон додам. Чӣ хел мо қати Верховный суд пешинаи Российской Федерация суол ҷавоб дорем. Қатиш круг шиштагӣ, соатҳои соат салом кардагим, хандидагим. Чӣ хел мо аз Верховный суди, бывший Верховный суди Российской Федерация грамота гирифтагӣ ҳастем. Бисёр фикр кардам, ҳамватанони азиз. Ман 5 сол хондам, 3 сол практика гузаштесам, то ҳозира практика гузаштесам. Дина лангари як одаме, ки имон надорад, беимон одам аст, як одаме, ки бесавод, тарбия надорад. Мо гаштем айдинои ӯ, айб аст. Ман бисёр фикр кардам. Бовар мекунед, ҳамватанони азиз, не стоит. Мефаҳмед, мо бояд як канале кунем, ки мардумда интересный бошад. Имрӯз бисёр видеоро ман удалить кардам. То охири моҳи октябра бисёр видео удалить мешавад. Ман кӯшиш кардам, ки ай пага якум эфири ман мешавад, як эфире бошад, ки мардумда интересный ба мардум бубуряд, мининихча гап занад. Касе ки ҳақорат мекунад, сразу чёрный. Ҳамтари канал мода нест. Бовар кунед, як 3-4 соат мо шиштем, фақат фикр кардам. Бисёр хуб, дар кор нест ҳамин коро. Изо кашидам. Ҳамон видеоро ман худам тамошо кардам. Хеле одаме, ки дасти ростшай чап фарқ намекунад, ба ном мухолифо ҳастан одамо. Бовар кунед, иш фарқияте надорад. Чӣ суханое ки ҳамон мезанад, ёшон задестанд. Барои ҳамин, дӯстони азиз, мо чизе ки мегӯям, гуфтаам мегирам. Бесавод одам ай даҳани худаш тир мехӯрад. Мо ӯра кӯшиш мекунем. Ман ваъдатон медиҳам, ки ӯра ман сарша хам мекунам пеши қонунам. Дар кор нест, дӯстони азиз, маро бовар кунед. Ман дар байни 2 солу чанд моҳ ду нафара ман хафа кардаги ҳастам, ду нафара. Шумо пага эфири мара тамошо мекунед, баъд фикр мекунед, ки ҳо, Исоқов Аюб зинда бошед. Анам хеле эфирота пеш бар изо мекашам. Ҳамин одам беимон шид. Намехоҳам бисёр гап занам. Пага ҳастам шаҳрвандое, ки мегӯянд, мегӯянд, кия лангарӣ. Барои як ёрдам занг мезанам, 100 000 талаб мекунам. Ама бигардаи димии лошахро, не стоит. Ман имрӯз мехоҳам аз Сем Шарипов, Қори Фаррух, ман гапҳои безеб гуфтагӣ ҳастам, имина Қори Фарруха. Қори Фаррух, касе бошӣ набошӣ, ту ҳамватанӣ. Мо нохунаи гӯшт ҷудо карда наметавонем. Қори Фаррух, ман туро хафа кардаги ҳастам, ту мана бубахш. Ман туро буромадам, террорист гуфтам, но ту экстремист ҳастӣ, ҳасти. Ки Фаррух, Қори Фаррух, бахшиши зиёд. Ман туро буромадам, дар сурат навиштам, ки ту одами ИГИЛ ҳастӣ. Бахшиши зиёд, Қори. Касе боши набоши, дар пеши қонун худ ҷавоб медиҳӣ. Ман видеои тра поли худ удалить кардам. Қори Фарух, ман мехоҳам дига хел барот сабарам. Ман намехоҳам ай пишти соф беимону бубурам, ранги дига блогеро саволи ора ҷавоб бидам. Кӯшиш кунед, ҳамватанони азиз, ки даҳани дар як каса тик-тик накунед, ки пага даҳани дартон тик-тик мекунад. Имрӯз ба ном блогерои мо, именно Лангариву дига дигаш, зани тоҷика, хоҳар як бародари дигара, хоҳар як бародари мусулмона мебуроранд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунанд. Хушон фарзанд дорад. Бовар кунед, ӯ хоҳар ака дорад, додар дорад, фарзанд дорад, падар модар дорад. Номардии мо мондагӣ нест. Баъд фахр мекунем, ки дигар миллата нигоҳ кунем, барои як ранҷондани хоҳар як чеченс, як Доғистон чӣ коро мекунад. Аммо чӣ мо набаро дастгирӣ мекунем. Лангариву дигар дигараш фарзанд доранд, хоҳар доранд ранги мову шумо, апа доранд ранги мову шумо. Ки Худоҷон, ягон хоҳар як каса дар шабакаҳои иҷтимоӣ набурорад беимоно. Но шаташам мехӯрад. Бовар кунед, ман один се чор соат видео эфироша тамошо кардам, любой қонуншиканӣ ҳаст. Ҳечи гап не. Қори Фарух, бародари азиз, ҳамватан, бибахшӣ, набахшӣ, таваккал ба Худо, ман бахшиш мепурсам, даст пеши ба ранги мард. Видео ма удалить кардам, агар ягон ҷуда боша, бугу мара, ман удалить мекунам, барои ки 800 чанд видео аст. Аҳамада хушам видеое ки зидди ма кардаги ҳастӣ, удалить кунӣ, хуб мешавад. Агар накунӣ, май айта хафа намешавам. Но мо душанбе дар рӯзиш мешава, ғум мехӯрем, ранги бародар ворӣ салом мекунем. Ман ҳақ ҳастам, бале, ман тура туҳмат кардам, Қори Фарух, бахшиши зиёд. Сем Шарипов, бародари азиз, ҳамватан, фарзанди модар, ӯ гапое ки издадӣ, гуфтӣ, ки аюба гапои бад гуфтан, намедонам, чизе буд намуҷа, чиз буд набуд, таваккалш ба Худо. Бовар кунед, накунед, ягон кас то намерӯза ягон кас мана нагуфта, ки нехи бубро видео ки зидди иш видео кун. Ягон кас, ҳамватанони азиз, ягон кас. Бале, биромадам бисёриё, ки ту намуро хоин бугӯ, барое ки як бисёр эфирои кӯрнамако дад, як касе мебаромаде, ба ранги гудакборӣ гап мезанад. Ман ӯро проверка кардам, нам хоҳадша, ман ишон метавам, намедонам ҷода, ман хеле кофтум, наёфтам. Ман 10 000 қариб зиёд, намедонам, дар ёдам нест, ман аз худ кардагӣ. Ман даже Лангариро гуфтагим, Лангари мана зам задия, ман записшам дорам, ӯ запис дорад. Ман гуфтагимш, ки Лангари, ман дидесам намборам. Но вақте ки ответш омад, даже 2% нест овозита. Ман тира набромаму хоину нагуфтам, ҳама зидди ман шуд. Но ман дига айнами рӯз иборат, айнами соат чанда ёзе, чанди бошад соат, айминҷа дига ман дига парвоша надорам, мефаҳмам. Бисёр видеоро тамошо кардам. 3 сол намерӯз ровно 3 сол мешавад, ки моро дар дастмон диплом додам. Курсо суратҳоро ишон додам, гуфтанд: ина исоқофаев, 3 сол чӣ хел будем, мо чӣ хел саволҷавоб мекунем, мо чӣ хел қати пажизнош рӯпарӯ шидаги саволҷавоб кардагим, мо практика хуб гузашт. Ама бигард ай пишти шағло, ай пишти, намедонам, бетарбиё не стоит. Моро уже миллионо миллионо дар як ҳафта тамошо кесам, уже мардум комментариҳо хуб навиштесанд. Кстати, ҳамватанони азиз, агар модаре ки 220 чанд ҳазорша гирифтем, имрӯз рада бо 73 ҳазори як падари 56-солара гирифтум, додам ба як алоқа. 3 рӯзе ки ман ай пишти Номардо ман видео кардистам, уже ҳисобш мекунем 225, 56 000, дина 15 000. Як студента фан кард, як шаҳрванди дигар зан зан қаши хушу гап задам, 15 000 пули калон аст, додамаш дар байни се чор бар як алоқа. Ина бо пага бо як падари дига мегӯяд, дусаду чанд ҳазор, бо як аму одамое ки бозӣ мегузаронанд, дусаду чанд ҳазор гирифтагия. Ман як бор қаши гап задагӣ будам, 80 ё 90 ҳазор ша додай, бо телефонша нагирифтеса. А пага мо точка мемонем. Адис мо бисёр чиҳом як ному бигард, ай пиштои намедонем ки ҳастанд, чи ҳастанд, дар даҳаншон фақат туҳмат. Шумо модаротонро нигоҳ намекунед, кӯдакотонро пул рӯя намекунед. Тоба кардам, тоба. Сем Шарипов, бародари азиз, бо мегӯм, касе чӣ коре мекунад, намекунад, пеши қонун ҷавоб медиҳад. Но шумо ҳамватане. Агар ягон гапи бад гуфтагӣ бошад, барое ки мара ба ҳамун гапи қорӣ қарм кард, ки боро ман гуфт, ки ту кабинети ФСБ да будӣ, ту мара ариза кардӣ, ту ишон додӣ, мара қарм кард камтар как. Ман гапо ягон чизагӣ нестам. Агар хафа шидагӣ бошӣ, бахшиш. Метавонӣ удалить кунӣ, наметавонӣ, ихтиёр дар худтон аст. Барое ки Сем Шарипов, Қори Фаррух, мо шумо фарзанд дорем. Нигоҳ кунед, ман чиштем, как будто дин набуд. Айбайн 3 сол гузашта, суратҳоро мемонам, видеоро мемонам, хештем, хандидем хеле. Агар фарзандои мо шумо мебинанд видеое, ки мо кардесем имрӯз, мефаҳмед, фарзандои мо шумо мебинанд, айб аст, айб. Имрӯз ҳамкурсҳои ман яхе ҷое ҳастанд, ки маро ҳурмат мекунанд, мехоҳанд, ки баъдаи январ мара Европа як курсе, ки 35 000 доллар меситад, мегӯяд, исоқфаи рӯид мекунем, ягон курси хуб бизгар дар Европа. Нехел ҳамкурсҳо дорум, не ки ман бибуру ай пишти соф кафанхӯро гап за бигард. Не стоит, ҳамватанони азиз. Шӯхӣ ба шӯхӣ мо 50 000 шидем, шӯхӣ ба шӯхӣ мо як соат дар 225 000, 56 000, 15 000 дар байни 3 миллион мегирем, метем мардума. Мо гап зада метонем, мо қонун намедонем, мо як қонун берем намегӯем, чизи хуб аст. Не стоит. Шумо мара рӯй накунед. Мо чизе ки меган, намеган, як рӯз на як рӯз ҷавоб медам. Ба гуфтаи шумо, бародар Сем Шарипов, чӣ хеле гуфтем, ки семья номуса гуфтем, ҳам хел аст. Ман навиштагӣ ҳастам, бале, касе ки ай семья гап мезанад, ба гуфтаи бародари урус, вақт соатш мешавад, ҷавоб медиҳ. Барои ҳамо не стоит. Одамои Сем Шарипов, дар кор нест ман дар рӯй кардан дар Телеграм автоматически. Ман имрӯз ҳафтод чандта видео удалить кардагӣ ҳастам. Дар кор нест, не стоит. Имрӯз падар зан зад, мо калон дорем, зан зад, ки бачаам ин корро накард. Чӣ коре мекунад, намекунад, таваккалшон ба Худо. Ягон қонуншиканӣ шид, худат юрист ҳастӣ, ман набинам ин корро. Ба фикрам, падараш ҳамин худаш бесавода, ки як бор намегашт, ки айбу шарма намедонӣ. Барои ҳамун мо бояд як рай дабарем, ки ҷавоно аймо ибрат бигиранд. Чӣ гуфтани ҳастем, дӯстони азиз? Пага якним эфире, ки ман кӯшиш кардестам, як модари дигарро фаҳм кардагӣ ҳастам, ки хичақати фарзандош ишон додагианд, ай мардум пули хона талаб кардагӣ ҳастанд. Насиб боша, пага дар эфир мебинед шумо, уже рекламаш ҳаст. Барои ҳамин, ҳамватанони азиз, канал ҷои фоҳишо нест. Чӣ гуфтани ҳастем? Аз ислом гап мезананд, не ки як хоҳари мусулмонам мебурорам, туҳмат шикардеста бечорара. Баъд мегӯем, ки зана қати ду кӯдакча бурда об партофт, зана хича бурда об партофт. Ҳеҷ ка ягон гап намезанад, тамом, хай ёфтанаш, ёфтанаш, наёфтанаш, ҳеҷ гап не, 2-3 ҳафта пас ҳама тишидан. Не. Анам хел номардо мебуранд ҳар гапо. Охи дидесем, рӯи рост тӯҳмат шиканисае ки шуш қабидуш ба дига мардак. Дар кор нест. Ман как юрист бисёр чизо ман недоволен аст. Дар шаҳри Левакан як сол нашинай, ки як синфи 11 хуша обода партофт. Синфи 11. Таре бисёр ҳастанд. Мо бояд хушвақт варақ бизанем. Мо метавонем пеши хӯрора гирифта. Таъна мекунанд зани тоҷика, тӯҳмат мекунанд. Як коршон мекунанд, ки маҷбур мешаванд хушона баранд дар оғо дор бикашанд ё ки алов бизананд. Ин мнение ман аст. И ҳамаи шумо ба мнение ман дастгирӣ мекунед, мнение ман. Ҳамин хел аст, ҳамватанони азизам. Бале. Ё фикр намекунанд, ки имрӯз хоҳар як каса гапи бад гуфтӣ, пага ё ай хоҳарат мебинӣ, ё ай фарзандат мебинӣ, ай як одами наздикат мебинӣ. Не стоит. Ҳамватанони азиз, таваккалшон ба Худо. Мо ждат мекунем, чӣ ки кавк айдай хуш тир мехӯрад, ё тир мехӯрад. Барои ҳамон, ҳамватанони азиз, мо бояд иҷа бисёр мардума садҳо миллион бигем, хато намекунем. Мардума фан кардагиям. Ӯ модаре ки 200 чанд ҳазорша гирифтем додем, боз як хоҳари дига баромадия, ки ай моҳи январ бозӣ пул ҷамъ кардагиян, ай моҳи январ то ҳозира бозӣ нест. Як ай мо 111 билет гирифт, яъне 100 ҳазор роӣ карда 11 билет подаркаш додиям. Биё мо як эфирро гузаронем, ки моро боло интерес бошад, тамошо кунанд, ёрдам кунанд. Охи мо мебурем дом дваш мекунем, имон айси дод мезанем, имон айси не стоит. Ҳамватанони азиз, канал чӣ қадар пешравии хуб дорад. Дар як ҳафта то 1 700 000 хестест. Мо дар мардум интерес не як канале, ки мо бояд бибурем мнение худмона гап занем. Ҳамин хел аст? Бале. Ба ном мухолифи мо дидестем. Мо мехоҳем, ки бибурем мнение худмона гап занем. Но тӯҳмат мо мекунам, ту и хел, ту ӯ хел, ту одами вай направление, вай направление, модари ту вай, хоҳари ту вай, вай, вай. Мебурой рӯи рост баромада хоҳари тоҷика тӯҳмат кардисай, мебурой мегӯш дар кор нест. Э блогер пагаша мебура мегӯяд, ки ту очата пулра рой намекунӣ, дар байса хоҳай. Чӣ хеле ки Муҳаммад Иқбол мегӯяд, даже нигоҳ ки ман гапи бад чӣ намегӯям. Ман уже точкама монда, ман бача ҳастам, ки агар точка бимонам, то охира меравам. Муҳаммад Иқболи Садриддин мегӯяд, ку ман одам дорам, дар Кремл одам дорам, дар тамоми мақомотҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон одам дорам. Даже намедонам, ки манам барои чӣ СИЗО бурдагиям. Любой одами Левакан медонам, любой. Любой. Одам дошта. Бахшиш зиёд кардам, маза нест. Барои ҳамо эфири хуб гузарондан дар курай мардуми муҳоҷират бисёр бад истифода бурдесанд. Мо дар як одами дар курай, ки бояд қонуни бигӯяд, гап занад. Агар шумо розӣ бошед. Касе ҳақорат мекунад дар эфиро, 3 моҳ маҳкамаш мекунем. Моро дидестем, ки модарро дастгирӣ кардесанд. Биёем, дӯстони азиз, мо фикри ояндамона кунем. Биёем эфирое бизгаронем, ки молодёж будурои моро тамошо кунанд, дастгиримон кунанд, байраи хуб раванд. Илтимостон мекунам. Дар кор нест. Касе боши набоши, агар ҳақорат кунӣ, бародари азиз, Бахшиши зиёд, 3 моҳ дига эфир омада наметавонам. Мо дар кор нест на лайк, на ягон чи. Мо ҳеҷ вақт нагуфта будем, ин намегирем ва якҷаху ва якҷаху дар кор нест модам. Агар шумо розӣ бошед, ҳамватанони азиз, ай пага шумо эфира тамошо кунед, ай пага баъд як фикр кунем, бигем, ки Исоқов Аюб ан хеле эфира бизгаронӣ, бизгарон, назгаронӣ, каналто удалить ки. Агар дигар хеле фикр кардӣ, канал канали мардумия худут мегӯй, удалить ки. Ма пага эфира қонуну қоидаш қадим мезгаронам, анам хеле дигар меравам. Ҳеҷ кара ма дига ҳеч намегӯм. Нем канали мада касе мебурад, чӣ гапи меган, о биню хонушкарӣ боша, сразу ма пешниҳод мекунам. Ҳеҷ вақт намебурам, намегӯшо, ки вай, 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 дар кор нест. Ман гуфта будам, бо мегӯм, ки 65% ҷавонои моро барои бад ба ном мухолифо будагиянд, амондагиша блогеро. Чӣ гапе ки ба ном мухолифи мо гап мезананд, имрӯз блогери мо, муллои мо буромада гапҳои моро задестанд. Агар норозӣ бошем, пага мо эфир даҳем, бибурод, ки Исоқов дурӯғ гуфтем, бе ягон дашном мо гап мезанем. Агар насиб боша, модари ҷабрдида мебуроя эфирда, илтимосон мекунам, ҳурматш кунем. Бевазанакай, соҳиби дусағирай, хона надорай, хонаводараш ҳамаи шумо метавон, ки дар як оғил зиндагӣ дорад. Ки як блогер, як одами ҳаромхӯр, як одаме, ки аз мардум пули се чор хона ҷамъ карда, ту ҳозира на зангш мезана, на ҳеҷ. Пага насиб бошад, агар зинда бошем, мо модарро даъват мекунем ва бо як ду ҳамватани дигар. Розӣ ҳастен, ҳамватанони азиз? Ман то моҳи, то охиронои сентябра бисёр чора мо далел мекунам, бо як канали дига ҳуй мекунем, барое ки имрӯз як хоин занг мезанам, мега: «Исоқов Аюб, чӣ гапае? Бисёр видеое ки ба ном мухолифоро та гирифта паҳн кардеси, ай Москва занг задагиян, ки жалоб зана, канали Аюб удалить шава. Чӣ коре мекунӣ, намекунӣ?» Ман алмазам гуфтам, дигар дигар видеои кора ман гирифтагӣ ҳастам, бубурам, чӣ кор мекунам, канал бигирам. Барои ҳамо, ҳамватанони азиз, ман именно ҳамин ду нафар, ман бисёр имрӯз фикр кардам, ду нафара ман гапҳои бад гуфтагӣ ҳастам, просто так биромадам. Бовар накунем, то ҳозира дар хаёли ман биданам. Ман биромадам, кира, Қори Фаруха рӯи рост гуфтам, картинкаш мондам, гуфтам: «Ту одамо ИГИЛ ҳастӣ». Но экстремизм ҳаст, доказать мекунам. И Сем Шариф, фани Сем Шариф, ман ягон гапи бад нагуфтам, просто как будто он мега, ки мара маҷбур кард, гу. Не, ман ҳечра маҷбур намекунам. Сем Шарифу бародар, бахшиш, как мард. Кӣ медонад, мо имрӯз ҳастем, як ду сол пас нестем. Барои ҳамо ман бахшиши зиёд ай ду нафар. Дигаошта бисёр видео удалить мешавад, ман дигар ҳечра бахшиш намекунам. Мо аз шумо, ҳамватанони азиз, мардими шарифи Тоҷикистон, ду дӯстешбар бахшиш, агар ягон гапи баланд гуфтагӣ бошам. Ман 116 видеоро як моҳ пеш удалить кардагӣ будам, а 116 видео 28 миллион просмотр дошт. Ютуб камтар шикаст хӯрд. Ютуби мо як соли 6 моҳ ай 8 миллион намехамбид, канали «Ояндаи миллат». Но бояд 108 видеои дигар бояд мо удалить кунам, но ман оста оста удалить мекунам, оста оста. Мо агар ози поли худ удалить кунам, дӯстони азиз, ютуби мо поли худ меғалтад. Мо ози 850 видео кунем, 20 видео дигашо удалить мекунем. Видеои кӯнае, ки ман Бурмаги Кабилира, Муҳиддини Кабилира ҳар гап гуфтагӣ ҳастам, уже модару занг зесан, дар кор нест. Дар кор нест, ҳамватанони азиз. Мо ранги одам мебурем, во недовольны ҳастанд, мо мебурем, мегӯем барои чӣ ту недовольны ҳастӣ? Бубуро хати мо гап зан, ина мо қасам хӯрдем. Қасам ба имону, қасам ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қасам ба шери сафеди модари тоҷик. Ман ягон каса дига ягон гапи бад намегӯм. Фамилияшона мегирам, агар за боша, против боша, фамилияшона мегирам ба хотири ҷавоно. Имрӯз айб аст, ки дар ватан, дар территорияи Российской Федерация блогерон мегӯянд, то 25% зиёд ҷавонои мо аямо ибрат гирифтаистанд. Не стоит. Мо метавонем, мо бисёр шикаст додем. Биёем мо як эфирро бизгаронем, ки изоб кашам. Мо шӯхӣ ба шӯхӣ 50 000 шидем, то 10 миллион просмотр аст. Агар розӣ бошем, розӣ набошем, ман як моҳ, 2 моҳ эфирро хуб мезгаронам, бисёр меҳмонҳоро ман файрод мекунам, именно аз Бухоро мебурояд, Бухоро, Самарқанд, аз Қазоқистон мебурояд, юристам. Хай, Москва чандта фуратон аз ватани азизмон мебуроянд, одамои ба обрӯ гап мезананд. Мо бояд ишон бутем, ки эфири мо хуб мезгарад. Не ки ягон шаҳрванд бубурояд, ҳар гапи бадш бигӯяд. Мо бояд ишон бутем. Гарантӣ бояд бошад. Чӣ хел мешавад, ки ман се меҳмон дорам? Ман мехоҳам, ки эфир набояд ман қати меҳмонон гап занам. Ман мехоҳам, ки мнение мардума мо бишнавем. Пусть мардум моро савол бидад. Чӣ хел мешавад, ки мо се чор нафар савол ҷавоб мекунем, а мардум хап аст. Ман против ҳастам. Вақте ки мо шидагим се чор нафар, вақте ки қабул мекунем, сразу чи бе отчатона фалон кунем, хоҳартона фалон кунем, чӣ хеле ки дина як ба ном блогер мегӯяд, як беимон намешавад. Биёем мо як моҳ эфирмона ишон бутем. Бовар кунед, ки то раисои шаҳри Ноё медрояд, Ҳоҷи Мирзо медрояд. Ҳамватанони азиз, ман гарантитон медиҳам, ба он шарте ки мо ишон бутем. Хорошо, пага насиб боша, эфира мо хуб мезгаронем, баъд мардума қабул мекунем. Салому алайкум яборига. Салому алайкум, қори Фарух, қори Фарух, салому алайкум, зинда бошен, боодоб бошен, дӯстони азиз, боодоб бошен. Қори, ман тара бахшиш зиёд, ман шуморо чӣ мемонам? Главный уже худо чорум одам аст, ки главный ҳастӣ. Хай, ҳамҷа биби қори, ягон комментариое ки ами дашном намчо айб аст. Бо худат қори метавонӣ удалить накунӣ, чиш бите, маҳкамаш накунӣ, чӣ мегӯям, ҳамҷа 10 минута, 15 минута, ним соата таишон бите, як изо мекаша, ним соат пас бо медонам ягон комментария хуб менависам. Не стоит номи модара пар задан. Мана чизе мегӯем, гуфтаам бигирем. Модари тоҷика чақа нашид. Зинда бошед. Боре, ассалому алайкум. Ман як чор нафар дигарам қори воре дар ягон одам биём, ки камтака комментарияро бояд дастгирӣ кунам, хеле хуб мешавад. Мо метавонем, мо агар эфирҳои хуб бизгаронем, изо мекашам. Ман ами рӯз ахирам изо кашидам, бисёр видеоро ман тамошо кардам, гуфтам: Исоқов аю қати бывший Верховный суд Российской Федерация хандида салом мекарди, ту имрӯз баромада, намедонам, як одаме ки тарбия надора, як одаме ки намедонам, охир як лошахир, ту баромада қати ҳамон спорить кардеси. Марданат беаст, Исоқов. Ман худам гуфтам ҳамин рӯз, мара бовар кун, наградое ки мо гирифтем, ман Жириновскийро савол додагӣ ҳастам дар институт. А имрӯз бубуро, Исоқов аюб, ту Ту метавонӣ ки ҳазору ҳазору ҷавонро барои хуб барӣ. Но ту буромадан ман намедонам, охи як одаме ки арай бефарқ намекунад, ту қатъиан спорит кардеси. Бахшиши зиёд, ҳамватанони азиз, ман удалить кардам, бисёр видеоро удалить мекунам. Бале. Салом алейкум. Шукри Худо, братишка, зинда бошӣ. Бале, Қори Фарух, мо набояд душманӣ хоҳем кард. Дар байни 2 солу чанд моҳ ман гуфта будам, айсар видео тамошо кард. Гапи бад, туҳмат ман шуморо кардагӣ ҳастам, маро бубахш кунед. Ман видеои туро удалить кардагӣ ҳастам. Ягон каса дига ман ранги ту туҳмат, гапҳои бад гуфтагӣ нестам. Ту просто мана камтар как туҳматам кардӣ. Бубахшимо, бубахшимо, набахшимо, таваккал ба Худо. Салом алейкум, салом алейкум. Қори эфирои хуб мезгара будуро ҷои хуб дабе ки антенна боша, илтимос мекунам. Ту дар Европа ҷудаи Арабси Сауд уҷа бояд интернет 10G бояд боша. Як ҷои хуб ё ки мардум да интереси боша. Қори бахшиши зиёд мардум бояд будурояд чизи хуб тамошо кунад. Ҳам хеле аст қори, зинда бошед, бародар. Ман метавонам қори одами хуб аст, просто камтар как нофаҳмишид ҳамаш хуб мешавад. Зинда бошед, зинда бошед. Ман имрӯз мехоҳам як иқак эфир бикунам, як 3-4 одам як ҳафта ман эфир гузарондисам, намоз бубурам, ман намоз чӣ бимонам, ранги қори ки комментария маро пага тоза кунанд, чота надромадисан. Биёен, ҳамватанони азиз, бубурем нини хона гап занем, бубурем агар 100 нафар ай ҳукумат талаб кунем ки намиёра камтара как гӯшошона бикашем, бовар кунем накунем, баъд худтон мебинем. Бо як заявление дига пешниҳод мекунем, хай дидесем, охир намешавад. Любой гапа задесан, любой гапа. Ман то намирӯза именно барои блогерҳо мардум занг мезад, ман мегуфтам дар кор нестай, хубишон расидесай, чӣ дар кор аст? Ане ки ман намедонам, охир як ки мебуроям ӯра ки чӣ мега, ман ҳайрон мешавам. Пус мардум ини нақша гап зананд, чӣ хел ёрдам мепурсанд, чӣ хел ҷои кор меоранд, чӣ хел дигар каналҳо гап омада гуфтесан, каналҳое ки умуман уҷа дар тари гапҳоро намезананд, уҷа дар духтур буромада гуфтеса чӣ хел бояд мо кор кунем. Ҳам дар буромада гуфтеса ки моро айрекамон ҳамон кор мерем, гишнаву ташна 3-4 рӯз ҳеч мо наметавонем, мебурем мерем. Пага ҳамаша гӯш мекунем. Биёем мо гап занем, мо бесоҳиб нестем. Биёем мо як коре кунем ки ай ҳукумат талаб мекунем ки точкашона бимонад. Дар кор нест. Мо аз ватан берун бошем, тамоми направлениямон дар инҷо ҳаст. Як файрод чӣ кунам, камтар як гӯшакша бикашам. Илтимос мекунем. Актив ништан дар кор аст. Имон имона бояд мо дастгирӣ кунем. Бисёр одамои басавода мо нобуд кардем. Нигоҳ кунем, не дай бог киргизия, узбаки дига, миллати дига якча як гап бугӯ, пага дар ҳисобат мекунанд. Актив ништан дар кор аст мардуми шаҳри Тоҷикистон. Кор кардӣ, пул талаб, занг бизан, номерои ман ҳаст дар ҳама ҷо. Мо як эфирак мезгаронем, мо талаб мекунем. Кадом тоҷике ки занг мезанад дар байни 2 сол, мегӯш бародар, тоҷики хумонай ҳо. Ягон тоҷике нест ки о бидаг як 2-3 нафар армяно фаншидаги ҳастанд, номер телефон доранд, номери телефоншон кор намекунад. Зангш мезанӣ, мегӯяд бародар, хай аморо овард дар Тоҷикистон, корш фаҳмода. Намуна ҷиянат мешавад, намун шӯи хоҳарат мешавад. Хай пул нам бародара бите, ма очай тура фалон кунам, ту намедонӣ ман ки ҳастам, ой ту ай Тоҷикистон занг мезанад. То ҳозираш дад дорам ки ай Тоҷикистон занг мезанад. Мо запис мекунем, мо фамилияшонро мегирем, айсмо меяд, эфирак да мемонем. Агар ҳам мо хушу барот сабарем, дар байни 2-3 моҳ тоҷикаи хуб мемонем. Ай Тоҷикистон оварда ҳамватанора намҷо коршон фаҳмонесанд. Ойликшона 10%шона метам, мегрезан, меравад. Мегӯшам ватано биё заявление, метарсанд. Тоҷики мо аз заявление навиштан метарсанд. 6 моҳ кор карда, пулша наметад то ҳозира. Бачаи тағои худаш. Эфир хуб, эфир хеле чизи хуб аст. Ҳамватанони азизам, мо фикри ояндара бикунем. Хай, дидеси, апаҷон, эфир пага аст. Бале, бародарои азиз, бахшиш зиёд, номда хонда наметавонам, телефон дур намондагӣ. Бишитай, ман гуфтагӣ, ман як видео дорам, дӯстони азиз, беҳадди бад модара пас задисам, беҳадди бад. Ман намедонам, охи иш ба ҳеҷ гапш мезгара, сразу мебуроя: хоҳари ту ихел, очаи ту ихел, модари ту вақтша ихел буд, охи гӯш кард. Баъд мебурам, пага бо мегӯянд, ки модари ман, модари ту, модари ту, модари ман. Ба ном мухолифаам хел гап мезананд. Ман видеоро мондесам, шуморо ӯ ҳамаш удалить мешавад. Ман мондесам, ки бибинед, ҳамватанони азизи ман, ин одамое ки баромада 100 000 просмотрро мебинанд, баъд боло боло парвоз мекунанд, 2-3 ҳазор пули мардуми муҳоҷират аксаршон мебинанд. Пагамаша мефаҳмем, ки ҳастанд. Мо бояд бубурорем, ки будани одамое, ки имрӯз миллати тоҷика пазиста. Бояд мо ишон битем мардума. Марди бубуро, мард вори гап зохи. Сем Шарипов гапи ҳақа гап зад. Агар Сем Шарипов як давлати дигара пас намезад, мо ҳақ надорем. Қори Сем Шарипов, ман аввал дар шумо подписаться будам, ба филм дар Сем Шарипов намедонам, отписаться, подписаться. Чӣ дар кор як давлати дигара мо пас мезанем? Нигоҳ кунед, создатель Телеграмара. Российская Федерация, бахшиш зиёд, ҳеҷ вақт намебахшад. Россия, Тоҷикистон ай аввал додигирифи хуб дошт и дальше додигирифи хуб мекунад. Як рӯз на як рӯз ватанат меояд, як рӯз на як рӯз талаб мекунад, як рӯз айму Европа талаб мекунад. Дар кор нест. Хай, нигоҳ кунед, барои Крокус Сити бурмадем, сурат гап задем, и Қорияни, и Сем Шарифани. Охиран президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назорати худш гирифт, и президенти Российской Федерация. Даже президенти Российской Федерация то ҳозир ҳеҷ гуфтагӣ нест. Гуфтагие, ки мардуми руса вақт бутем, кор рафтест аст. Мо шумо мебурем, як миллати дигара пас мезанем, дар кор нест. Илтимосон мекунам, ин мнение ман аст, фикри ҳазоро ҳазоро одамое, ки дар инҷа ҳастанд, фикриёро бикунед. Беҳест ҳукумати Российской Федерация гап занад, ин ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, баъд мо ҳақ дорем, ки бибурем, мнение худро гап занем. Даже президенти Российской Федерация гуфтагӣ нест, ваъда додагие, ки вақт соат мара бишавад, ман айа то яра гап мезанам. Чӣ гап аст? А шумо буромада любой гапа гуфтесем, як рӯз не як рӯз ҷавоб медиҳем. Шумо бачаҳои ёш ҳастем. Российская Федерация ҳеҷ вақт душманша намебахшад. Дар рӯз механдам, лекин як рӯз айгӯшакат мекашад. Нигоҳ кунед, ҳамватанони азизи ман, 2 сол ман Иқбола 2 сол мешавад мешиносам, Муҳаммад Иқболи Садриддина, Сенашура, дигар дигарша. Вақте ки мо мардуми канали Ояндаи миллат мо заявление кардем, мо заявление кардем, не только ма, ман чӣ кори кардам, қати шумо кардагиам. Российская Федерация, фикр кунем, ман мехостам як видеои короткий кунам. Российская Федерация роз задодаш, дар байни 3 рӯз Амнияти Франса фарёд чӣ кард? Пагар дар гирех кура фаҳмида. Нигоҳ кунед, Российская Федерация чӣ хел кор мекунад. Фикр кунед, илтимос мекунам мардуми шарифи Тоҷикистон, дар ҷое бошед набошед, зидди ягон миллат, зидди ягон давлат ягон гапе назанед. Илтимос мекунам. Не стоит. Зинда сарбаланд бошед. Бародари Шарипов Умед, ман дар эфир ҳастам. Телефон қати дуромагӣ ҳастам, бахшиши зиёд. Телефонро бардошта натонистам. Иҷора хондагӣ ҳастам. Институти шаҳри Левакан. Бале, дӯстони азиз, бале, ман барои Хамас гап мезанам, барои ки дидесем ки бовар кунед ба гуфтаи президенти Российской Федерация, ира не только ман гуфтесам, ООН буромадеса, дунё буромад. Дидесем. Глава Российской Федерация гуфт ки асри 21 гуфт мардума наркоз кунед, бе наркоз внутренний органашонро нагиред, савдо накунед. Ира не только ман гуфтесам, бале, ман мебинам видеое ки мебинам, мактаба задан ороз 76 кӯдакои калон калониш 7 сола бовар кунед ки сақи сиёҳ об шудагӣ ҳастанд. Геноцид. Ман зидди ягон миллати дигар гап задагӣ набудам, има ҳуқуқ надорам гап занам. И шумо ҳақ надоред. Зидди як культура як миллати дигар, зидди динаш. Яки ҷавонои мо любой кора карданд. Не стоит. Илтимостон мекунам. Ай пеши як нафар баъд махрум будам аэропорта. 4 соат будам аэропорта. 4 соат ман дар аэропорт ждать кардам. Ай пеши баъди 3 нафар занои тоҷик дар онҷа баъд поёшон варам карда истодагиям. Ай пеши 3-4 нафар. Барои мо илтимос мекунем канал як канале ки бошад ки ҷавоно барои хуб раванд. Мо бояд як қонун гап занем. Вақт биёем бояд мо ҳар рӯз эфир кунем, ягон статьяро тайёр кунем ба забони русӣ бибурем гап занем. Чӣ гап аст дар Российской Федерация? Не корро бояд мо бикунем. Бале, ман ахмақ, ман дураке ки иқа рӯз як иштибоҳ бибурад, як одамое ки ман намедонам ора канашон мегазад, яке мебуроянд фасфас кардагӣ, намефаҳмашон охир. Иса исаш иса ай Тоҷикистонаш, даже ИГИ ҳар рӯз маро угрожать мекард, давлат ба ном исломӣ, боз ҳаст мондагиаи фоҳишҳо шуданги назатиё, ай Афғонистону ай Сирия маро угрожать мекард. Оз мо хап ҳастанд, яке мардум буромада намедонам охир, намедонам. Таваккалшон ба хайр. Бале, бародари азиз, кӯшиш мекунем як моҳ мо бояд эфири хуб бизгаронем ки меҳмоно розӣ шаванд. Ман гӯшам намедорам. Набояд итари эфир шавад ки 3-4 нафар ман меҳмон файдо кунам, эфира ҳуидам, мо гапҳоро бизанем, мардум хаб моро гӯш кунанд. Не, вақте падари миллат гӯш кунем мардум чӣ мегӯяд. Ва 10 минута гап мезанем, хаб мекунем, мардум моро савол метавад. Мо бояд ба саволҳои мардум бояд ҷавоб бидиҳем. Пеши мардум мо бояд сархам бояд бошем. Ман норозӣ ҳастам эфирҳое ки мешавад ки эфири ҳуддаги хушон гап задесам, лақидесам, чун чӣ гуфтесам. Ман против ҳастам. А мардум хаб, мардум бояд гӯш кунанд. На, на. Ман навиштесам чизе ки медонам, ман мехоҳам ки эфири ман хуб бизгаронам, як камтар эфири хуб мизгарам. Касе ягон даштом ягон чи як 3 моҳ маҳкам шуд мекунем. Не левакан сарбанди пешина. Дӯстони азиз, сабртон буда, сабртон буда, ҳамаш мешавад, ҳамаш. Нигоҳ кунед, ки бисёр касоро ман гуфтам, на уже чорашона дидестанд. Ҳамаш мешавад, ҳамаш. Ман як одама депортатсия кардагиам, дар байни 2 моҳ ответ шуд омада. Маро мефаҳмед, дӯстони азиз. Баъд ҳамон илтимос мекунам, бо сабр бошед. Касе қонуншикан агар бародарам бошад, бояд кунем, бояд мо пешниҳод кунем, ки дафн кунанд ҳаминҷа, мои мардуми ғариба ғам натан. Ягон савол боша, марама, дӯстони азиз. Намедонам, эфира мо 1 соат кунем, баъд пага мо эфири хуб, эфири главнигуна мезгаронем, насиб боша. Ягон савол боша, марамат. Зинда бошед, дӯстони азиз. Мо саҳар эфир дарем. Ҳамватанони азиз, кӯшиш мекунем, ки эфирро хуб гузарам. Зинда бошед. Всё.